Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак. Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак. Аввалин гуфтори мо бошад салом, баъд аз он оғоз меёбад калом. Барф аст нишонаи зимистон, орогари хонаи зимистон. Барф аст таронаи зимистон, барф аст фасонаи зимистон. Гӯё ки фалак думушта безад, ба рӯи замин фаришта резад. Садбарги сапед, барфи лаклак, бо ҳусни тамом борадинак. Шоху шипа хомаи зимистон, барф аст чакомаи зимистон. Бо дуруду паёми пур аз меҳру самимият салом мегӯем ҳузури ҳар яки шумо, бинандагони азизу арҷманд, дӯстдорон ва мухлисони барномаҳои телевизиони Симои шаҳри Панҷакент. Аз он шоду мамнунем, ки боз тавассути барномаи табрикотиву мусиқии «Зодрӯз муборак» меҳмони кошонаҳои пурфайзи шумоем. Оре, барф меборад, чун ҳаво ҳавои зимистон аст. Пас ин лаҳзаи зимистониятон мисли барфҳои сапед рӯшан бод ва дилҳоятон хонаи беҳтарин шодиҳои ҷаҳон. Эй кабӯтарони хастаболи кӯҳистон, эй мусофирони ҷодаҳои сангини кӯҳистон, эй модарони чашмбароҳи хиёбонҳои дурафтодаи мусофирон ва эй инсонҳои ба ҳақ расидаи шаҳри номусу шараф ва ғояи ормони инсоният, дуруд мегӯем. Бигзор қалбҳотон гарму саршор аз меҳру муҳаббат бошад, хонаҳотон пур аз гандум ва файзу баракоти илоҳӣ. Бо чунин таманниёти нек оғоз мебахшем барномаро бо табрикоту дархостҳои пур аз самимияти шумо. Зодрӯзи шумо бӯи баҳор оварда, пайғому фараҳ ба рӯзгор оварда. Боиси табрикотиву шодбошӣ аст, ки дар ин шоми накӯ Аҳмадҷони Қамариддин ҷашни мавлуд доранд. Аҳмадҷони дӯстрӯяки хонадон, шуморо бо баҳори яксолагии умратон табрику таҳният мегӯянд падаратон Қамариддин, модаратон Сабрина, амакҳоятон Набиҷон, Шамсиддин, Саидҷон ва аҳли пайвандон, наздикон, хешу таборон, аҳли оилаи Ҳамдамовҳо. Самимона шодбош гуфта, бароятон саломатӣ, умри дарози бехазон, толеи баланд ва тамоми хушиҳои рангини кӯдакиро орзу намуда, чунин мегӯянд: Аҳмадҷон, яксолагии туро бидидем, шод бош, садсолагии туро бубинем, эй кош. Аҳмадҷон, ҳар субҳ туро сафо расонад, ҳам давлати бебаҳо расонад. Дар рӯзи таваллудат, Аҳмадҷон, садбори дигар Худо расонад. Зодрӯз муборак бошад. Аҳмадҷон, ту бахти модарӣ, ту бахтиёрӣ, падарро такягоҳ дар рӯзгорӣ. Зи ту дорем ҳама умедворӣ, чун омад дар ҷаҳон шодӣ биёрӣ. Зодрӯзи накӯ муборак бошад. Инак барои боз ҳам хушу рангин гузаштани ин шоми зодрӯзӣ таронаи дархост намудаанд, ин лаҳза тақдиматон мегардад. Пазиро бошед. Мижгона баност мезанад мижгон, меҳрон аз ин меҳр мезанад ҷавлон. Лабханди бародарона месозад, бо хоҳаракони худ шӯҳрат ҷон. Афсонаи бародарона мехонад, бо хоҳаракони худ шӯҳрат ҷон. Мижгона баноз мезанад мижгон, меҳрон аз ин меҳр мезанад ҷавлон. Лабханди бародарона месозад, бо خواهرکان خوب شهرت جان. لبخندی برادران نمی سازد با خواهرکان خود شهرت جان. فرزند فرزند فرزند، گل میوه باغ مهر پیوند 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 پیوند، دل بند جگر بند نظر بند. عالم ز نوای کودکان زیباست، آدم به صفای طفلکان داراست. عالم ز نوای کودکان زیباست، آدم به صفای طفلکان داراست. در دامن آرزو و ارمان ها، دنیا به مراد کودکان دنیاست. فرزند فرزند فرزند، گل میوه باغ مهر پیوند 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 پیوند، دل بند جگر بند نظر بند. همیشه سبزی میراسی، سرشار محبت و ثمر بادا. راه و روش و امید فرزندان، طبع دل مادر و پدر بادا. راه و روش و امید فرزندان، طبع دل مادر و پدر بادا. فرزند فرزند فرزند، گل میوه باغ مهر پیوند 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 پیوند، دل بند جگر بند نظر بند. فرزند فرزند فرزند، گل میوه باغ مهر پیوند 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 پیوند، دل بند جگر بند نظر بند. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی شاهپسر خاندان احمدجان شما را با بهار 9 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند. بابایتان جمالدین، بیبیتان گلناره، خاله‌هایتان ستاره، پروینه، خاصیت، تقاهایتان چهرانشاه، علیشیر، اسلم، ایوب جان، پیوندانتان آیشه بانو، بیبی جان، سمیه، بابا جان، خاصه اهل عائله صالحوفها تبریک گفته برایتان از درگاه الهی صحتی و سلامتی، عمری دراز سعدیانه و تمام خوشی‌های رنگین و بی‌غش کودکانه را آرزو نموده چنین میگویند: گلی زیبنده ایام زادروز، مبارک بادد این مولود این روز. نبینی در دو عالم درد و غم را، سعادت خواهمت هم بخت فیروز. جشن مولود مبارک باشد. شاهپسر خاندان احمد جان، خواه مثل سعدی 100 سال عمر ببینی، از دامن امیدت گلدسته ها بچینی. تو را آرزو داریم دولت و گنج، ببینی 100 سال عمر بی درد و بی رنج. زادروز مبارک باشد. احمد جان، هر کی باشی آدمی ارزنده باش، گلبرین با چهره پرخنده باش. هر کی گیرد نامی نیکت در جهان، بخت شو، اقبال شو، پاینده باش. زادروزی نکو مبارک باشد. احمد جان، هرچی مقصود دلت باشد دهد پروردگار، گر تو یک باشی خداوند بدهد 1100,000. احمد جان، به یکی رسیده گل افشان باشی، در کشور مهر ماه دوران باشی. زادروز مبارک باشد. و بابای و بیبیشان با 100 نوازش و دوستداری میگویند: احمد جان، قند و اثر نبیره، Кабки бағал набера, ширинкаломи бобо, байту ғазал набера, ширу шакари бибӣ, ҷону ҷигари бибӣ, қанду асар набера, кабки бағал набера. Зодрӯзи накӯят муборак бошад, Аҳмадҷони дӯстрӯяки хонадон. Орзу мекунем, як шахсияти бузурге ба воя бирасиву номбардори волидайн ва аҳли авлод бигардӣ. Мавлуд муборак бошад. Орзумандем, ки шоҳ байти ғазал бошӣ, ба хони зиндагонӣ беҳтар аз қанду асал бошӣ. Мавлуд муборак бошад. Инак боз ҳам як таронаи дилнишин чун армуғони зодрӯзӣ манзуратон мегардад, пазиро бошед. Як хандаи ту ширинтар аз шаҳду шакар, як гирьяи ту азизтар аз шеру асал. Як хандаи ту ширинтар аз шаҳду шакар, як гирьяи ту азизтар аз шеру асал. Як ҷои ту дард кунад агар, месӯзам, як ҷои ту дард кунад агар, месӯзам. Ҳастам ба умед, барои ман гарди сипар, ҳастам ба умед, барои ман гарди сипар. Эй ҷони падар, ҷонони падар, эй ҷони падар, ҷонони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар. Эй ҷони падар, ҷонони падар, эй ҷони падар, ҷонони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар. Шукрона бикун, агар Худо дод фарзанд, гар духтару гар писар, ба ҷонат пайванд. Шукрона бикун, агар Худо дод фарзанд, гар духтару гар писар, ба ҷонат пайванд. Ношукрӣ макун, ки ин ҳама доди Худост, рӯзе бирасад, шавад бароят дилбанд. Эй ҷони падар, ҷонони падар, эй ҷони падар, ҷонони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар. Эй ҷони падар, ҷонони падар, эй ҷони падар, ҷонони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар, бахтам зи ту, эй хандони падар. Як хандаи ту ширинтар аз шаҳду шакар, як гирьяи ту азизтар аз шеру асал. Як хандаи ту ширинтар аз шаҳду шакар, як гирьяи ту азизтар аз шеру асал. Як ҷои ту дард кунад агар, месӯзам, як ҷои ту дард кунад агар, месӯзам. Ҳастам ба умед, барои ман гарди сипар, ҳастам ба умед, барои ман гарди сипар. Эй ҷони падар, Ҷонони падар, эй ҷони падар, ҷонони падар, бахтам зи ту эй хандони падар, бахтам зи ту эй хандони падар. Эй ҷони падар, ҷонони падар, эй ҷони падар, ҷонони падар, бахтам зи ту эй хандони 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 падар. Мавлуди накӯи умр бодо табрик, ин як зи ҳазори умр бодо табрик. Дар авҷу барор бахту толеи ту бод, ин авҷу барори умр бодо табрик. Гӯён боиси табрикотиву шодбошӣ аст, ки имрӯз дар ин сана аз деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ модари азизу меҳрубон, мушфиқу ғамхори фарзандон, набираву абирагон Бердӣ ва Мукаррамой ҷашни мавлуд доранд. Модари азиз дар ин сана 80-сола шуданд. Модарҷони меҳрубон, 80-солагии баҳори умратонро бо сад орзуву умеди нек табрику таҳният мегӯянд фарзандонатон Маҳмадқул, Мирзоқул, Санақул, Норқул, Манучеҳр, Паттиой, Раҷабгул, Рӯзигул, ҳамчунин келинҳоятон Назокат, Зиёда, Бунафша, Анбаҷон, инчунин аз номи 24 набераву 30 абера табрику таҳният гуфта, бароятон саломатӣ, умри дарози бехазон, толеи баланд ва хушиҳои рӯзгорро орзу намуда чунин мегӯянд: модарҷони азизу меҳрубон, ифтихорманд аз онем, ки ҳамеша дар сари мо соябону дуогӯй ҳастед ва имрӯз 80-сола шудед. Худо кунад, ки садумин баҳори умри шуморо низ ҷашн бигирему шодбош бигӯем. Модарҷон, дар ҳаёти инсоният бузургтарин шахсияти ғамхору дуогӯи ҳамешагӣ барои ҳар фард ин модар аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҷаннатро зери қудуми модар гуфтанд. Оре, аз ҷаннати оғӯши латифат асло накунам қасди раҳоӣ, афришта нахонамад, ки модар чӯ поктар аз фаришта оӣ. Модар, фариштаи хонадони мо, илоҳо, 100-сола шавед. Солгарди милоди умр муборак бошад. Аз даргоҳи офаридгор талаб мекунем, ки ҳамеша тансиҳату хушбахт ва сарбаланду соябони мо фарзандон бошед. Давлати пирӣ, саодати зиндагӣ бозам насибатон бигардад. Модари зебову меҳрубони ман имрӯз 81-умин зимистони зиндагиро доранд. Умедворам, бо ҳам садумин зимистони зиндагиатонро ҷашн бигирем. Беҳтарин садои зиндагӣ тапиши қалби шумост, модар. Эй модаре, ки ҳамеша ҳавои фарзандонатро дориву бо худ меболӣ, ва мо низ ифтихор мекунем, ки чунин модари меҳрубону ғамхору дилсӯз дорем. Муборак зодрӯзат, модари ҷон, набинад ғам вуҷудат, модари ҷон. Танат бедард боду хотират шод, ки ман гӯям дурудат, модари ҷон. Модарҷони меҳрубон, солгарди накӯ муборак бошад. Модари беҳтар аз ҷонам, умедворам, ҳамеша ба бахти мо фарзандону наберагону аберагон саломату поянда бошед. Зодрӯзи накӯятон муборак бошад. Навбаҳори гулфишони дилкушоям, модарам, қуввати нону дилу ақли расоям, модарам. Ман зи лутфи беканори ту расидам бар камол, барқи фикру равшании дидаҳоям, модарам. Аллаҳои фораму панди насиҳатҳои ту шуд суруди зиндагии бобақоям, модарам. Модарҷони меҳрубонам, 30-умин баҳори умратон муборак бошад. Модарам, ай модари заҳматкашам. Мӯнису дар байни обу оташам. Бо ғами фарзанд шуда умрат хазон, зиндагии хеш бахшидӣ ба он. Худ нахобидиву хобондӣ маро, худ напӯшидиву пӯшондӣ маро. Зин сабаб хушу хаёлат сӯи мо, орзуят сер дидан рӯи мо. Бошад, ки орзуманди онем, ки ҳамеша садсолаҳо дар сари мо фарзандон дуогӯю соябон бимонед. Зодрӯзатон муборак, модари олампаноҳу фариштарӯям. Инак, барои бозам хушу рангин гузаштани ин шоми зодрӯзӣ таронае манзуратон пазиро бошед. Дар чашми бино гавҳар чӣ зебо, фарзанди ширин дар бар чӣ зебо. Дар чашми бино гавҳар чӣ зебо, фарзанди ширин дар бар чӣ зебо. Аз ман наранҷе ёру азизам, беҳтар зи дунё модар чӣ зебо. Аз ман наранҷе ёру азизам, беҳтар зи дунё модар чӣ зебо. Модар, модар, дилзорам туӣ, модар, модар, беозорам туӣ. Модар, модар, яктоям туӣ, модар, модар, зебоям туӣ. Боре бигирям, модарам гирён, гоҳе бихандам, модарам хандон. Қоматаш хам шуд бо ҷони пазмон, аз ҷумла дунё модар ту зебо. Модар интизор бо чашми раҳбо, рӯзону шабҳо, гармову сармо. Дар як табассум лабханди гулҳо, аз ҷумла дунё модар ту зебо. Ҷаҳони доро бе модар ҳеҷ аст, бисоти савдо бе модар ҳеҷ аст, ҷамоли дунё бе модар ҳеҷ аст, аз ҷумла дунё модар ту зебо. Модар, модар, дилзорам туӣ, модар, модар, беозорам туӣ. Модар, модар, яктоям туӣ, модар, модар, зебоям туӣ. Дар чашми бино гавҳар чӣ зебо, фарзанди ширин дар бар чӣ зебо. Аз ман наранҷе ёру азизам, беҳтар зи дунё модар чӣ зебо. Модар, модар, гулзорам туӣ, модар, модар, беозорам туӣ. Модар. Лабонатон доимо пурханда бошад, ғами дунё зи шумо дилканда бошад. Ҳама рӯзу ҳама моҳу ҳама сол бароятон ин ҷаҳон арзанда бошад. Бо чунин таманниётҳои нек, бинандагони азизу арҷманди мо, инҷо нукта мегузорем ба барномаи имрӯза. Бори дигар зодрӯзи накӯро барои ҳама соҳибҷашноне, ки дар ин сана ҷашни мавлуд доранд, мубораку хуҷаста бошад мегӯем. Пирамарде гуфта буд: вақте ки ту чизеро мехоҳӣ, ҳамаи ҷаҳон ҳамдаст мешавад, то битавонӣ онро ба даст оварӣ. Пас ба даст оваред он чизе, ки мехоҳеду орзуманд ҳастед, то ба ҳадафу орзуҳои некатон бирасед. Нигаронӣ ҳаргиз мушкилии шахсро кам намекунад, балки фақат шодии имрӯзро аз байн мебарад. То саъй кунед аз рӯзатон дар беҳтарин сурат истифода баред, то ҳамеша шоду хурсанду мамнун бошед, то шодии ҳаррӯзатон афзун бошад. Бо умеди шоду масрур будани қалбҳои ҳар яки шумо, бинандагони гиромӣ, мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Пайи хидмати шумо қарор доштем ровии барнома ман, Дилафрӯзи Ҳафиз, танзимгар Исмоилҷон Холов. Хайр, саломат бошед. Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат муборак! Зодрӯз, зодрӯз, зодрӯзат.